салом ва хуш омадед дӯстони азиз ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳамарӯза дар ҳамин вақт пешниҳоди шумо мегардад. имрӯз 19 май оиди давлати чин аз кишварҳои осиёи марказӣ дар бораи муқовимати якҷоя барои роҳ надодан ба инқилобҳои ранга мегӯем. дар котельники вилояти Москав баъди эътирози сокинони маҳаллӣ ба дари масҷид муҳр заданд. Тоҷикистон фурӯши барқ ба Ӯзбекистонро бештар мекунад ва вазорати корҳои дохилӣ иддаои як сокини хуҷандро дар бораи тамаҷҷӯӣ ва дастдарозӣ аз ҷониби муфаттишро дурӯғу тӯҳмат номид. рӯзи ҷумъа президенти чин Си Ҷинпинг барномаи густурдаи рушди Осиёи марказиро муаррифӣ намуд, ки он аз бунёди шабакаҳои инфрасохторӣ ва таҳкими тиҷорат иборат аст. ҳамзамон раҳбари чин дар бораи зарурати ҷилавгирӣ аз ба истилоҳ дахолати берунӣ таъкид кард. дар паёме ба иштирокдорони мулоқоти сарони кишварҳо дар шаҳри Сиан Си Ҷинпинг гуфт, чин омодааст стратегияи рушташро бо 5 кишвари Осиёи марказӣ ҳамоҳанг намуда ҳамроҳ бо Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон дар пешрафту мутобиқ ба замона кардани 6 кишвар саҳм бигирад. ба қавли раҳбари чин, ҷаҳон ба Осиёи марказӣ устувор бо назму субот ва пайванди мустаҳкам ба саросари олам ниёз дорад. ӯ афзуд, ки 6 кишвари иштирокдори нишаст бояд ба дахолати хориҷӣ дар умури дохилиашон роҳ надиҳанд ва ба кӯшишҳои раҳандозии инқилобҳои ранга муқовимат кунанд. раҳбари чин иброз дошт, ки кишвараш омода аст ба мамолики Осиёи марказӣ дар таҳкими ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот, амният ва мудофиа кӯмак расонад. бинандагони азиз, ба ин мавзӯъ дар барномаи ахбори озодӣ бармегардем. дирӯз дар маҳаллаи ҷанубии шаҳраки Котельники вилояти Москав намояндагони кумитаи тафтишотӣ масҷидеро, ки дар он асосан муҳоҷирон намоз мехонданд, бастанд. ин масҷид дар як биное байни ду баландошёнаи истиқоматӣ ҷойгир шуда буд. тафтиш дар масҷид дар пайи як муроҷиати видеоии сокинони маҳаллӣ ба Владимир Путин сурат гирифт. онҳо ба нишони эътироз иддао карданд, ки шаҳрак ба анклави тоҷикон табдил ёфта, зиндагиро барояшон таҳаммулнопазир кардааст. гузашта аз ин, ба қавли сокинон, муҳоҷирон биноеро, ки чун маркази фарҳангӣ сабт шудааст, ҳамчун масҷид истифода карда аз 600 то 1000 нафар барои намозгузорӣ дар он ҷо ҷамъ меоянд. баъди ин муроҷиатнома рӯзи 17 май кормандони интизомӣ ба масҷид омада биноро кофтков карданд ва ба дараш муҳр заданд. ҳамзамон дар ин маҳалла рейд баргузор ва дар натиҷаи он нисбати муҳоҷирон 34 протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳамчунин кумитаи тафтишотӣ барои хунукназарӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. ба гуфтаи сархатиби масҷиди ҷомеи Москав Илдар Аляуддинов, дар Москав камаш 2 миллион мусалмон кору зиндагӣ мекунанд, вале ба онҳо ҳамагӣ 4 масҷид рост меояд. имрӯз аз замони боздошти Заид Саидов соҳибкори зиндонии тоҷик 10 сол пур мешавад. ӯ соли 2013 як моҳ баъд аз эълони азмаш барои таъсиси ҳизби Тоҷикистони нав дастгир ва дар моҳи декабри ҳамон сол ба 29 соли зиндон маҳкум шуд. Заид Саидов ва ҷонибдоронаш ҳукмро дорои ангезаҳои сиёсӣ донистанд. дар ин бора 4 соат пас дар барномаи ахбор ҳамкоронамон гузориши муфассале омода карданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 19 май ба як матлаби радиоозодӣ вокуниш кард. дар он матлаб аз рӯзи 16 май Шаҳло Давлатова, сокини Хуҷанд ва соҳиби 3 фарзанд, иддао карда буд, ки муфаттиши милиса барои халосии ӯ аз ҷавобгарӣ $30,000 хост ва ба номусаш дастдарозӣ кард. вазорат иддаои Шаҳло Давлатоваро комилан дурӯғ номида, худи ӯро ба муомилаи ғайриқонунӣ бо доллар, судхӯрӣ, соҳибкории ғайриқонунӣ, поймол кардани ҳуқуқ ва озодиҳои конститутсионии шаҳрвандон ва монеъ шудан ба кори муфаттиш муттаҳам намудааст. дар эъломия гуфта шудааст, Шаҳло Давлатова барои ҷабрдида ва бегуноҳ вонамуд кардани худ бе ягон далел ба подполковники милитсия Дилмурод Шодизода тӯҳмат задааст. зимнан дар солҳои охир дар идораҳои вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон чанд мавриди шиканҷаи гумонбарон сабт шудааст. барои мисол, волидони як хонандаи мактаб дар Рашт моҳи апрели имсол иддао доранд, ки маъмурони милиса ӯро маҷбур карданд ё ба гуноҳ эътироф кунад ва ё шимашро бикашад. ӯзбекистон соли ҷорӣ воридоти барқ аз Тоҷикистонро 1.5 баробар зиёд мекунад. тибқи иттилои шабакаҳои миллии барқи Ӯзбекистон, бар пояи созишномае, ки бо ширкати барқи тоҷик имзо шудааст, Тоҷикистон дар моҳҳои май то сентябри соли 2023 фурӯши нирӯи барқ ба ин кишвари ҳамсояро ба 128 миллиард киловаттсоат мерасонад ва ин яке аз бузургтарин ҳаҷмҳо дар чанд соли охир хоҳад буд, омадааст дар хабарнома. дар зимн мақомоти тоҷик аз моҳи январ
январ то апрели имсол аз фурӯши нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя 8.6 миллион доллар фоида ба даст оварданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 7.5% бештар мебошад. содироти барқи тоҷикистон ба хориҷ ҳамеша як мавзӯи баҳсбарангез будааст. баъзе аз сокинон мегӯянд аввал бояд мардум дар кишвар бо гармиву рӯшноӣ таъмин шавад ва баъдан барқ ба давлатҳои дигар фурӯхта шавад. маъмурияти зиндони занонаи Русафа дар шаҳри Бағдод, маркази Ироқ ба шаҳрвандони Русия ваъда доданд ки онҳоро ба зиндонҳои кишварашон интиқол хоҳанд дод. онҳо 3 ҳафта пеш гуруснанишинӣ эълон карда буданд. дар ин бора сомонаи Кавказ Реалӣ хабар медиҳад. дар миёни заноне ки гуруснанишинӣ эълон карданд, шаҳрвандони Қирғизистон, Ӯзбекистон, Доғистон, Чеченистон, Озарбойҷон ва Туркия ҳастанд. моҳи апрели имсол 40 зани қирғизистонӣ аз зиндони Русафа тавассути рӯзноманигорон аз мақомоти Қирғизистон даъват карда буданд ки онҳоро аз Ироқ берун баранд. занон аз шароити нигаҳдорӣ дар зиндон шикоят карда буданд. чанд зан аз Тоҷикистон низ дар Ироқ зиндонӣ ҳастанд ва дар оғози моҳи май 3 нафари онҳоро ба кишвар оварданд. дӯстони меҳрубон, ҳоло ба қимати асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ кунед ки аз ҷониби Бонки Миллӣ таъин карда мешавад. имрӯз тибқи нишондодии ҳамин бонк нархи рубли русӣ нисбати дирӯз 1.5 сомонӣ боло рафта расо 136 сомониро ташкил медиҳад. арзиши доллар 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро 11 сомониву 77 дирам муқаррар гардааст. ин рақамҳо албатта метавонанд дар бонкҳои тиҷоратии кишвар каме баландтар ва ё баръакс пасттар бошанд. бинандагони азиз, нашри сархати рӯйдодҳоро дар ҳафтаи ҷорӣ ба поён мерасонем. дар давоми рӯз шуморо дар барномаи ахбори озодӣ мунтазир мемонем. рӯзи бобарор дошта бошед азизон ва бо радиои Озодӣ бимонед.